салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори даво мебошад. Ширкати даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум Неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мавзӯи имрӯзаи мо якчанд ахбороти нав пешниҳоди шумо мегардонем ва баъдан саволҳое ки равон кардаген то ҳадди имкон кӯшиш мекунем ки ба саволҳои шумо ҷавоб бигардонем. ва пеш аз шурӯъ кардани мавзӯи асосӣ ба ҳама бародарон, хоҳарон, модарон, апаҳо, додарон моҳи шарифи рамазонам муборакбод мегум ва бигзор худованд кунад ки садсолаҳо соли дигар мо зинда ва саломат бошем то ба рамазонҳои дигар бирасем ва худованд кунад ки дар ин моҳи шарифи рамазон мо шуморо қувва ва тавоноимона зиёд бигардона. як бори дигар моҳи шарифи рамазон ба ҳаматон муборак бошад. аввалин ахбороти мо оиди чаро нархи равған дар бозорҳои суғд якбора 40% баланд шуд. шарҳи бозорчиён дар ҳамин маврид суҳбат кардагиянд. на танҳо дар вилояти суғд балки дар саросари кишвар дар ҷумҳурии Тоҷикистон болоравии нарх имрӯз ба чашм мерасад ва мо имрӯз даъват мекунем аз ҳамон бозорчиён ва раисони бозорҳо ки нарху наво назорат карда шавад то шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон то ҳадди имкон то чени зураси худшон ҳар чизеро мехоҳанд дастрас карда битонанд. мисол мегирем, агар як руған 150 сомон боша ё ки 120 сомон боша, баъзе аз оилаҳое ҳастае ки дастрас карда наметавонанд у чизоро. ба ҳамин хотир ба бозорчиён махсусан гуфтанием, хотиррасон карданием ки дар ҳамин моҳи шарифи рамазон нархҳои ба савдобировардаи шумо назорат карда шава. худованд розӣ бошад, савобаш мерасад чиз ба шуморам. акнун шарҳи бозорчиёро дар бораи болоравии нархи равған дар вилояти суғд ҳозир ба шумо нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. арзиши равған умдатарин маводи ғизоӣ дар бозорҳои суғд ба 25 сомонӣ зиёд рафтааст. ин рақам назар ба як ҳафтаи пеш 40% баланд гуфта мешавад. дар бораи баланд шудани нархи равған харидорон аз фурӯшандаҳо шикоят мекунанду фурӯшандаҳо дар навбати худ аз воридкунандаҳои ин маводи ғизоӣ. сокиноне дар остонаҳои моҳи рамазон барои харид ба бозор омаданд. дар бораи гароншавии нархи маҳсулоти ғизоӣ ба вижа равған таъкид мекунанд. шарифа як сокини шаҳри хуҷанд мегӯяд қимати 1 литр равғани растанӣ ҳоло дар бозор ба 25 сомонӣ баробар шудааст. яъне ки 1 литр равған дар вилояти суғд баробар шудагия ба 25 сомон. ва харидорон аз фурӯшандаҳо шикоят мекунанд, мегӯянд ки барои чӣ нархҳои озуқаворӣ рӯз то рӯз қимат мешавад ва фурӯшандаҳо дар ҷавоб мегӯянд ки аз худи воридкунандаҳои ҳамин маҳсулот нарху наво вобастагӣ дорад. яъне ки дар инҷа фурӯшандаҳо гунаҳгор набудиянд ва ҳамон шахсиятҳое ки ҳамин бору ҳамин маҳсулотҳоро ворид мекунанд ба бозорҳо тақсимот мекунанд, ана ҳамон шахсиятҳо нарху навора мемондиянд. ва мо як бори дигар хотиррасон мекунем ба ана ҳамон раисҳои бозорҳо ва ҳамон фурӯшандаҳо ки нарху наво назорат карда шавад. ва инчунин оиди боло нарафтани нархи озуқавории маҳсулотҳо дар бозорҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ дар баромади худаш қайд карда гуфт ки қиматфурӯшон ҳушдор бошед, яъне ки таъкид карда гуфт нарху наво назорат карда шавад. мо айни ҳол суханҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистона дар ин маврид мехонем ва гӯш кунем. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон қайд карда шудааст. дар ин моҳ мусалмонони комил фурӯхтаниву шикастанафсиро пеша карда хашму ғазабро аз худ дур месозанд ва қалбашро бо макони меҳру муҳаббат табдил дода бештар ба амали хайру савоб даст мезананд ва ба наздикону пайвандон, ҳамсояҳову дармондагон кӯмак расонида мушкилии онҳоро осон мегардонанд, таъкид кардааст раиси ҷумҳур. ва инчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд: ҳамчунин фаромӯш набояд кард ки моҳи шарифи Рамазон моҳи эҳсону некӯкорӣ
корӣ ва хайроту садоқот мебошад. яъне шахсоне ки имкони молиявии мусоид доранд метавонанд ба хотири соҳиби савоб гардидан алалхусус дар моҳи рамазон ба ятимону маъюбон ва оилаҳои камбизоату ниёзмандон дасти хайру саховат дароз кунанд. Президент гуфтааст сарватмандону тоҷирон агар дар роҳи савоб кӯшиш намуда дар хайру саховатро боз кунанд ва моли маҳсулоти худро бо нархи арзонтар ва бо риояи меъёрҳои инсофу инсондӯстӣ ба фурӯш гузоранд, бар ивази ин амали нек сазовори аҷри азим аз ҷониби худованд хоҳад шуд. яъне ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои моҳи шарифи рамазон ҳама шаҳрвандора муборакбод гуфт ва инчунин суханрониҳошам мо хондем, қайд кард оиди нарху наво ба шахсиятҳо, ба тиҷораткорҳое ки вайҳо инсондӯстӣ ва инсофкориро пеша кунанд, нархи навора арзонтар ба фурӯш бироранд. ва инчунин президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар хотима гуфтааст бовар дорам ки мардуми ҳимматбаланди мо баробари риояи рукнҳои моҳи муборак корҳои хайру савобро боз ҳам густариш бахшида саҳми худро дар ободии ватан, пешрафти давлат, оромии ҷомеа, таҳкими сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ мегузоранд. бародарони азиз, ибд паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон, суханрониҳош оид ба моҳи шарифи рамазон ба халқи ҷумҳурии тоҷикистон. ва акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. бо диққат гӯш кунед, ба саволҳои худтон ҷавоб мегирем. абдурасул ҳасанов нависад: ака аэропорти россияда занг зан пирс, ма занг задам, рейс чартерни ва оддӣ фарқ надорад мега. И шумо чӣ мегӯед? бародари азиз, аэропорт яъне ки мерай кассаҳои махсус дора, ба ҳамун кассаҳо муроҷиат мекунӣ. агар ки ты оиди арзон будани чиптаҳо дар назар дошта бошӣ, албатта ки рейсҳои чартерӣ мо гуфтем қиматай, нархи чипташ 30,000 рубл, 28,000 рубл то 32-33,000 рубл ай. ва нархи парвозҳое ки муқаррар кардагиянд дар як ҳафта танҳо як маротиба, ана ҳамон парвоз баробар мебошад нархи билеташ ба 13600 рубл. ибрат навистад: овозот дига хешидай. бародар, камтар маза монестай, ба ҳамин хотир мумкин ба гӯши та дига намуд расидаи овози мо. алик нависад: салом акай Сорбон, як савол. ба Русия ранги аввала омада мешава? хатия камта маълумот медодӣ. пешакӣ раҳмат. ба Россия албатта ранги пештара рафта мешава, танҳо аз шаҳри Душанбе ба Москва. Дусматов нависад: Сорбон ратишка маскат ку грипп шиди чӣ бо подписчико да нагзара? гап нест бародар, аҷа пас маска мекунем, ба барнома мекунем. илҳом раҷабов нависад: салом Сорбон, бо рейсҳои чартерӣ ба Россия рафта мешава барои кор? агар ки аз Россия ба шумо ягон кас даъватнома равон кунад, яъне аз ҷои кор, албатта ки мешавад. аҳмадҷон мирзоев нависад: салом ака, илтимос як бор реклама кардем, бас нест, дил ма гирифтаи ҳамин ширкати даво. илтимос ака, намонен дигар реклама. бародарои азиз, зами як чима шуморо намефаҳмам. софсавдора реклама мекардем, мегуфтен амира реклама накун. мо бас кардем амура реклама кардана ва бо як бародари ҳамзабону ҳаммиллати худмон ҳамкориро шурӯъ кардем. яъне ки ҳамин ширкати даво ай шаҳрвандои ҷумҳурии тоҷикистон ай, мо хостем ки миллати худмонро дастгирӣ кунем, бо ё саркор бигирем то шуморам ба мардуми тоҷик манфиат бирасонем. ба ин кора сар кардем, бо иша якравитона гирифтем ки ишам реклама накун ва мо дар чандин барномаҳо гуфтагӣ ҳастем ки реклама як манбаи даромади мо ба ҳисоб мерава ва мо намехоҳем ки дасткашӣ кунем ё саркашӣ кунем аз рекламаҳое ки мо кору фаъолият мекунем. як тажда гаптона гирифтем бародар, мақсад софсавдора реклама накӣ, гуфтӣ реклама накардем. ана ҳамон одамҳое ки қиморам гуфтаи реклама накунай, онам дасткашӣ кардем. ҳама ёра ма агар дасткашиву саркашӣ кунам, а ягон тайтима да ягон сомо фоида намераса бародар. инсоф нависад: якай Сорбон якбора ахборгӯяк шиди, дига телевизор тамошо намекунем. бале бародар, ма кӯшиш кардаистам ки ҳар чизе ки ба ҳамин талаботи ҳозира ҷавобгӯ ҳастай, оиди ҳамун навор кунем, суҳбат кунем. яъне ҳозир ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки агар хато накунам 70 ё 75% яъне поколенияи маладёж телевизор тамошо намекунад, ахбор ё ки новости дигар чизҳо бисёртар дар интернет сар кор доранд. ҳозир замона ҳамин чиза талаб мекунад.
ба ҳамин хотир дар интернет ҳар чиза дастрас кардан мумкин аст ва мо мехоҳем ки як чизои манфиатбахш ба мардум пешкаш бикунем аз ҷониби канали хидмат. Лайк нависай: салом ака, ҳамин қонуни нав биромад. Оиди донишҷӯёе ки ҳам военни кафедра мехонанд во мераванд баъди донишгоҳ 1 сол хизмат мекунанд. Ҳамин ба солҳои гузашта дахл дора ё ки не? Ҳамира мегуфтӣ, яъне касе пеш хонда буд запасной офитсер шидагиай бо мерава хизмат мекунад ё ин ки ин қонун танҳо аз ҳамин сол сар карда амал мекунад. ин қонун танҳо аз ҳамин сол сар карда амал мекунад, яъне шахсиятҳое ки ҳозир военни кафедра хондестанд, ана ҳамин нафарҳо пас аз буд кардани донишгоҳ, пас аз буд кардани военни кафедрашон уҳда доранд ки 1 сол хизмат кунанд. Ва инчунин як чизи дигара хотиррасон мекунам ба ҳамаи шумо ки шахсиятҳоерам ки пештар тамом кардагиянд, мисол худи майна шахсан соли 2018 буд кардагием, хеле қонун набуда вақте ки мо буд кардем, лекин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар як баромади худаш дар як маҷлис қайд карда гуфт ки аз инҷа пас ҳар нафаре ки кору фаъолият карданӣ мешавад дар мақомоти прокуратура, дар суд ё ки дар таможнӣ ё дар дигар мақомотҳои давлатӣ, вай бояд ҳатман хизмати ҳарбӣ карда бошад. Ғарибӣ нависай: ака, ман номи шумо стоматолог рафтам, 1000 рубл арзон кард, раҳмат. Гап нест бародари азиз, касе ки хоҳишмандай бирен айноми мо муроҷиат кунен ҳамун стоматологияе ки мо рекламаш мекунем, албатта тахфиф мекунанд, яъне скидка дора айноми мо ки агар гуфтем. Меҳроҷ Салимов нависай: ҳамин гапи ту рост мешид, ман тра медал медодам. Фреб накун, любой хе мебаранд хизматами сағираи камбағала ай хонашон зада мебаранд. Бародар, ман нагуфтам ки намебаранд ё ки шумо дурӯғ мегӯед ё видеоҳо дурӯғ ай. Албатта ман медонам ки мебаранд, маҷбура ки ман видеоҳоро мебинам. Ман дина махсус дар ҳамин маврид сухан кардам ки ҳар касе ки аблава мекуна кормандои комиссарияти ҳарбӣ бигзор ана ҳамворам ба ҷавобгарӣ кашида шаванд, барое ки хона як аз зада даромадан ин чизоро конститутсия худаш манъ кардагиай ва як коршиноси дигарам дина суҳбат кардагиай, ана ҳамин кору хислатҳои коркунои комиссарияти ҳарбӣ ва ҳамин одамое ки аблава мекунанд одамрабоӣ ном бурдагиай. яъне одамрабоӣ агар бигӯем, одамрабоӣ дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон мода 130 омадагиай, ин мода аллакай аз озодӣ маҳрум кардан дорад. ба ҳамин хотир ман оиди гапити ягон чи гуфтаниам нестам ва ҳамун медала дар худат насиб кунад. Хушнуд нависай: салом алейкум, студентҳое ки дар Россия мехонанд ҳозир дар Тоҷикистон, яъне академический отпуск гирифтагиянд, дарсҳо аз моҳи сентябр сар мешаванд, ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд, намешаванд. хушбахтона вайҳо аз хизмат озод ҳастанд. ҳамун ҳуҷҷате ки шумо отпуска гирифтагиянд дар дастон боша кифоя. Сабр тиҷаи назар нависай: акаҷон дар бораи туи хеши таборӣ ягон навигарӣ буд. Дар ин бора ягон навигариам нест ва ягон қонуни навам нест, хеле ки пешам кодекси оила никоҳи хеши табориро манъ кардаги буд, то ҳол ҳамун хе қарор дорад. Ҷамолиддин нависай: акай Сорбон чанд бор савол додам, ҷавоб надодӣ. Акада фарзанд дошта бошӣ, сардори оила бошӣ, хизмат мебаранд ё не? Пешакӣ раҳмат. хушбахтона намебаранд, озод ҳастӣ. ТЖК нависай: салом ака, роҳи оҳан кай кушода мешавад? Ягон гап нест, саломат бошӣ. ягон гап нест, оиди кушода шави роҳи оҳан. Комрон Алиев нависай: салом бародар, ман як коргари давлат. ин қонуни баровардагишон бисёр хуб, навҷавонон дилгир мешаванд. ман хоҳиши хидмат мегӯям ки бояд бираванд хонаи шаҳрванд, бидонанд, бифаҳманд, ӯ солим боша, баъд даъватш кунанд, наёмад штрафш через суд, ин хел шава олам гулистон мешава. бале бародари азиз, дуруст қайд кардӣ, манам тарафдори ҳамин сухани ту ҳастам. дар ҳолате ки мисол агар ӯ солим боша ва аз хизмат саркашӣ кунад, қонуни через суд ҷаримаи калон кунанд ҳамун шахсията, фикр мекунам ки хеле ҳолатҳо дигар рух наметиҳад. лекин ҳозир мутобиқи тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузории хизмати ҳарбӣ, шахсиятҳое ки намехоҳанд хизмат рафтан ва ё метавонанд ки бо тариқи пардохт кардани маблағ аз хизмат озод шаванд. ва барои фаҳмидани шаҳрванд ки ӯ солим ҳаст ё ки солим нест, раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ низ дар чандин паёмҳои худаш, дар чандин суханронии худаш иш сухана қайд кардагиай. пеш аз шурӯъ шидани даъват ба хизмати ҳарбӣ, раиси шаҳр ҳамин сухана қайд кардагӣ ҳастае ки дар роҳу роҳҳо аблава накунен, чунки шумо намедонен ӯ синни солаш чанд сола ҳай, намедонен ӯ студент ҳай ё ки не, намедонен ки ӯ солима ё ки бемор. ва мумкин ки оҳиста оҳиста
ҳамин чизо тағйирот ёфтаам бигиранд ва ҳамаш хуб бишавад. Рома нависай: салом ака, ай синни чанд сола хизмат бурдестан ҳозӣ ака? Ай 18 сола то 27 солара хизмат мебарам. Камсамол нависай: бародар, дар бораи авфи муҳоҷирон ягон хабар ҳаст ё ки не? Мутаассифона ягон ахборот оиди авфи муҳоҷирон нест ёлӣ. Умарали Ҳоҷаев нависай: ҳамита бе реклама кор кардан наметонӣ? Не, мутаассифона наметонам. Касе да махул нестай отписаться ки бародарай канали ма ва видеоҳои мара тамошорам накунад. Акомалӣ нависай: салом, айкулоб ба Санкт Петербург рафтан метонанд? Раҳмат. Мутаассифона ба ягон основания намешава рафта айкулоб. Танҳо аз шаҳри Душанбе ба Москва иҷоза додагиянд. Тамом. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария бинависед саволотона ва дар канали Юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.